салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза бародарон мотоблокҳои фурӯшӣ аз шаҳри ноҳияҳои Тоҷикистон баҳри шумо омода кардагим. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо ядона лайк биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. бародарои азиз, чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақами ватсаби ман дар рӯи экран бигирӣ равон кунем ва пешкаши харидоро мекунем ва дар шумо чизе махлула дар комментария бинависед. дар ҳамин бар як видео ҳай, ҳамин видеои канали Яндекс Дизайни мо дар комментария закрепит кардагия. ҳамин видеоро бародаро дар YouTube ки диде стоп кунева Яндекс дар комментария закрепит кардагия. ҳамин видео дар комментария бо будрои дар у канал мон тамошош кунед ки я даударам бихеза канал мон. иншоалло мо баҳри шумо ита пешкаш мекунем беҳтарин наворҳо. худо нигаҳбон ту боша бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран видеоро то охир тамошо кунед. мо дар ҳамин шаҳри ғариб дар стройкаем баҳри шумо видео тайёр мекунем ки шумо тамошо кунед ва роҳат кунед. худо нигаҳбон ту дар ҳаққи мо дуоро фаромӯш накунед. бародаро срочно трактори фурӯшӣ ягон дард меган надорад. ҳамаш ина дар ҳамин рӯи экран навистагия трактор қатиш чизил плуг ҳамин чизоро дорад. нақша 23000 сомонӣ мега бо суфтагия савдо карда мешавад. ака дигар чизошаш ина бародаро худтон дар ҳамин рӯи экран бинед. трактор чи айб дора надора ҳамаша навистагия. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. марҳамат. Opel Hatchback соли баромадаш 1996 солай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. мошин ҳамин айб дорад бародаро ки документош тамом шудагия. соҳибаш гуфтагия ки ба ҳамун хотир мефурӯшимаш Россия рафтаисам мега. ба ҳамун хотир мега мефурӯшимаш дар Тоҷикистон ки ҳайш намекунад. Россия рафтаисам. нархаш 23000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори конкретни бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. бародаро срочно плуки фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Тоҷикобод. ҷамоати Лангари 11500 сомониш мега бо гуфтагия ки савдо карда мешавад. намедонам бо чизе дора қатиш ё плуки тоқай. нархша гуфтагия 11500 сомонӣ. касоне ки харидори конкретни боше, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худаш дастрас кунед. мотоблок бародаро қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дизелни 12 қувваи аспа дорад. айрасия нав овардагия. мотоблок состояниш 100% бародаро гарантиш қатъия мега. нархша 21000 сомонӣ гуфтаистааст. бо гуфтагия ки конечно савдо карда мешавад 21000 сомонӣ. касони бародарои азиз, касоне ки харидор бошед ё нашуд ин мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародаро, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. ман бародаро срочно мотоблоки фурӯшӣ. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. моделаш 190 FI. мотоблок қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша гуфтагия ки 14000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. ина қатиш ними чизора дорад. намедонам якта дорад ё чанд намуд мотоблок дорад. иша аниқша намедонам бародаро. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби худи ҳамин мотоблок дастрас кунед. марҳамат бародаро, занг занед. срочно фурӯхта мешавад мотоблок бародаро. ҳама ҷош 100% мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. илтимос бародаро мега фақат харидор конкретни боша, занг занад, бо муомила дорад. қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нархша 7000 сомонӣ мега бо гуфтагия ки савдо карда мешавад. ина бародарои азиз, ҳама чизша худаш гуфтагия. касоне ки конкретни харидор бошед ин мотоблока, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. бародаро мотоблоки фурӯшӣ. мотоблок ҳама ҷош 100% нава мега. ду дона ҳаст, бензиниян. ду дона мотоблоки нава мега, бензиниян, 7 қувваи аспа дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархаш 5500 сомониш мега бо гуфтагия ки савдо карда мешавад. хаяки касоне ки харидор бошед, занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худаш дастрас кунед. марҳамат бародаро, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бародаро, ина срочно мотоблоки фурӯшӣ. қатиш фреза ва плуг дорад. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. навай мега. харидори аниқ бошад мега, занг занад, бо савдо мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 8700 сомон мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. 8700 сомонӣ.
касоне ки харидор бошеду нашод мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. ина бародарон мотоблоки фурӯшӣ 18 қувваи аспа дорад, дизелнияй, фреза плуг қатиш дорад, навай харидори конкретни боша мега занг бизанад, бо савдо мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 23000 сомонӣ мега, бо гуфтагие ки ай 23000 сомонӣ савдо карда мешавад. ина бародарон мотоблоки нав, касоне харидор бошеду нашуд мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. марҳамат. на бародарон мотоблоки фурӯшӣ 12 қувваи аспа дорад, комплект фреза ва плуг дорад, навай гарантиш қатъи харидори аниқ занг занад, арзон мешавад. гуфтагияи худаш бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 13800 сомониш мега, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад ай 13800 сомонӣ. касоне ки харидор бошед бародаро, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. на бародаро срочна мотоблокҳои фурӯшӣ бо сифат, ҳамаи моделош ҳаст мега, комплект фреза плуг дорад, маслиҳат ай шоти мо. айна бародаро бо маслиҳатан мешидаст, навай ягон камбудӣ надорад, прамой ай завод меояд бародаро, 10 қувваи асп, 7 қувваи асп, 10 қувваи асп, 12, 15 қувваи, 18 қувваи асп имтариян. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 8500 сомонӣ боло сар мешавад. касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. на бародаро мотоблоки арм германския нав овардагия мега, фреза плуг дорад, қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, гарантиш 2 солай, 16 қувваи аспа дорад, моторш ранги мошинӣ ба қуввате мега. бародаро харидори аниқ боша занг занед, бо савдо карда мешавад. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нархаш 22000 сомонӣ, бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бародарон мотоблок мастер 820 қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, қатиш комплект фреза дорад. да ина бародаро нархаш 7000 сомонияй, 8 қувваи аспа дорад, бензинияй бародаро. касоне ки харидор бошед ё нашод ин мотоблоки бензинӣ фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. бародаро ина заводи мотоблок 173, 186, 188, 192 ҳамин намудош ҳаст, бо запчастошам ҳаст. қувваи аспшу 7 қувваи асп, 10, 5, 11, 12 қувваи асп қарор дорад дар шаҳри Истарафшан. нархшу сар мешавад ай 8880 сум. заказ кунед, бо оварда мерасонад, бо савдоран мешавад. касоне ки харидор бошед ё заказ кардан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бародарон мотоблок нави пачкай гуфтагияй, ака ман намедонам, худаш ҳамтари нависагия ки нави пачкай қарор дорад дар шаҳри Душанбе. кама ҳай мотоблок кама 188. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бародаро 13000 сомониш мега, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад ай 13000 сомонӣ. касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед.